ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Дӯстон, як бор дигар хуш омадед. Имрӯза наворда як хона ва 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Навора бародаро та охира тамошо кунед. боварӣ дорам мошини дилхоҳтонам меёвед. шахсоне ки хона харанд, марҳамат бародаро, хонаи фурӯшӣ дорем як дона. навора бародар та охира тамошо кун, лайк зора фаромӯш накун. шахсоне ки меҳмонанд ҳатман об нашавед ва бародарое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурад. имо WhatsApp ҳаст. ҳамин рақамода мо даравон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон ки дар ҳар як навор моро дастгирӣ мекунед. зинда бошем бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурад бародаро. ҳама каса навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем. мо аз хонаи фурӯшӣ ки қарор дорад дар чорякарон деҳаи меҳробода, 2 сотиқ заминаи 4 дар хонаи қади падвалш хишти пухта қади бардоштаги чихеле ки дар раст мебинед хонара камбудӣ надора, об свет гуфта пастани ҳастай фурӯхта мешавад. 250 000 сом бародаро нархш кадай хонара ки бо рубли имрӯза агар ҳисобш кунем 1 миллион 488 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ бошагуфта биёед айпеш муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, шахсони хонахар, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед барои маълумоти иловагӣ муроҷиат кунед. Opel Astra F бародаро 18 соли барориш 94 сол, кузов седанай, объем мотор бошад 6 литр, сӯзишвориш бошад газа бензинай, коробкаш механика. мошина бародаро соҳиб гуфта дар роҳи пеш электропакет дорад, чихолои нав дорад, 4 баллони навам дорад, қати калпакош. системаи музикаш ранги туя гуфта, задаги пусидаги надорад, краскаш вообще хирошидагӣ ё сӯхтагӣ надорад, нав краскаш кардагӣ, сабаби фурӯхтан гуфта сечкагирам ба ҳамон хотир мефурӯшон шад. ягон сечкаи соз боша алишам мекунем болои сумметум. марҳамат шахсони харидор, мошина айни ҳол дар ноҳияи рӯдаки қарор дорад, 21 000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 170 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфта марҳамат муроҷиат кунед. бародаро номерош гуфта номером киштага ба сабаби ки худам дар расаям WhatsApp имо дар ҳамин рақамҳо ҳастай, метавонед ба тариқи WhatsApp ва имо муроҷиат кунед. Kia Rio бародаро, мошини навбатӣ ки соли барош 2004 солай, объем мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад бензини холиай, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибаш гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон кор надорад, одаме бошад бензин брезашаву ҳай кунад. фурӯхта мешавад, маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе. 30 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кадай ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 178 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфта муомила мекунем, бо арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Daewoo Lacetti соли барориш 2007 солай, объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро, соҳибаш гуфта ҳуҷҷат дорад, камбудӣ нест, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нестай. мошина айни ҳол дар шаҳри Хуҷандай. 38 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кадай ки бо рубли имрӯз агар ҳисобиш кунем 226 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёед айпеш чақчақ мекунем, муомила дорад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини навбатӣ ҳастай бародаро, Toyota RAV4 ки соли барош 2001 солай, кузов минивенай, объем мотор бошад 2.0 литрай, сӯзишворӣ бошад газа бензин, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибаш гуфта дар ҳолати хуб қарор дорад, 5 баллони запас дорад, маълумоти иловагӣ нест. гуфта срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи рӯдакиай 260 000 сомон мошина нарх кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯз агар ҳисобиш кунем 357 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта бо муомила мекунем, арзон мешавад. варианти алиширам ҳаст гуфта вариантҳо боша пешниҳод кунед, гапзанон мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
Mercedes Benz C классаи бародаро соли бар рушд 95 солай. Объем мотор бошад 8 литрай, сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механикай. Мошина бародаро соҳибаш гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Беруну дурун объёмни кардагием, кондитсионер, электропакет, центр замок дорад, документам дорад, газ бензин кор мекунад, пул дар курай фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 33 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх карда ки бо рубли имзагар ҳисобиш кунем 196 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфта биён ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед, нархи хубуш карда мошинаи даст натен. мошини навбатӣ ҳастад бародаро Opel Astra H ки соли бар рушд 2007 солай, объём мотор бошад 1 литрай, кузов универсал, сӯзишворӣ бошад дизелай, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибаш гуфта вагони тоза, тонировка 7 моҳи дига ҳастай, тамоми наворот фул полни фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Хуҷанда 65 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда ки бо рубли имзагар ҳисобиш кунем 386 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфта бо муомила мекунем, арзон мешавад. варианти алиширам ҳастай. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Chevrolet Matiz соли бар рушд 2007 солай бародаро, объём мотор боша 1 литрай, сӯзишворӣ боша бензинай, коробкаш автоматай. мошина бародаро соҳибаш гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, кондитсионер дорад, фурӯхта мешавад, састанч аҷоиботай. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро, маълумоти иловагӣ нест, фавран фурӯхта мешавад. 33 000 сомон мошина нархгузорӣ кардаи соҳибаш ки бо рубли имзагар ҳисобиш кунем 196 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфта биён ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бародаро ВАЗ 21099 ки соли бар рушд 2004 солай, объём мотор боша 5 литр, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нав краска кардаги мотор, коробка 4 баллон мақсад нав дорад, чихол кардаги камтар хадавоиш кор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 12 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда ки бо рубли имзагар ҳисобиш кунем 71 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занем, биён ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти бештар марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли бар рушд 95 солай бародаро, объём мотор боша 6 литрай, кузов седан, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механикай. мошина гуфтаи соҳибаш дар ҳолати хеле хуби техникӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест. бародаро, мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 35 000 сомон нархгузориш карда ки бо рубли имзагар ҳисобиш кунем 208 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфта муомила мекунем, биён ай пеш арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи хеле соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст Opel Astra F соли бар рушд 95 солай бародаро, кузови универсал дай, объём мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибаш гуфта дар ҳолати хуб қарор дорад, срочна фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 19 000 сомон нархгузориш карда ки бо рубли имзагар ҳисобиш кунем 113 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфта бо муомила дора, арзонаш мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota Camry соли бар рушд 2005 солай, объём мотор боша 4 литр, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш автоматай. мошина бародаро соҳибаш гуфта мошин тозай, 4 баллони нав дорад, мотор ранги соат кор мекунад, кондитсионер кор мекунад, 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, маслиҳат мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 50 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда ки бо рубли имзагар ҳисобиш кунем 297 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфта бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
Opel Astra F соли бароруши 1997 сол кузуфи хэтчбек объем мотор бошад 6 литрай бародаро сӯзишворе бошад газу бензинай коробкаш механика мошина бародаро соҳиби шуфта дар ҳолати хуб қарор дорад харидор аниқ бошад занг занен мақсад гапзанон мекунем маълумоти бештар нависондаги нест мошина айни ҳол дар шаҳри душанбе 34500 сомон мошина нарх гузорӣ кардаи соҳибаш ки бо рубли имзагар ҳисобиш кунем 95000 рубли русӣ мешавад харидор аниқ бошад гуфта биёед ай пеш муомила мекунем арзон мешавад марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо ва дӯстони азиз дар ҳамин ҷо имрӯз эълонҳои мо ба анҷом мерасад раҳмат ки навора то охира тамошо кардем зинда бошем бародаро дастгирии моро фаромӯш накунем мо кӯшиш мекунем ки наворҳои нав ба нав ҳар чӣ зудтар пешкаши шумо гардонем ҳаррӯза то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен худтон эҳтиёт кунед худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад хайр.